салом бинандагони гиромӣ, барномаи баҳси доғ аст ва ман Ҳишоми Абдуманнон. дар ин барнома мо баҳсҳои доғ дар шабакаҳои иҷтимоиро баррасӣ хоҳем кард. сербаҳстарин нигошта дар ду рӯзи охир хабари Азия Плюс дар бораи ҷашнгирии рӯзи шаҳр буд, ки наздик ба 500 шаҳр гирифтааст. дар хабар, ки бо забони русӣ аст, гуфта мешавад: ба қарори шаҳрдории пойтахт Рустами Эмомалӣ душанбе 18 апрел рӯзи шаҳрро бо ҳузури бузурги мардум ҷашн хоҳад гирифт. дар тамоми боғҳои истироҳатии пойтахт барномаҳои тафреҳӣ роҳандозӣ шудаанд, ки қарор аст дар онҳо ҳазорҳо нафар ширкат кунанд. мусобиқоти гуногун барои наврасони ҷавонон, аз ҷумла мусобиқаи мини-футбол пешбинӣ шудааст. ин хабарро бештари корбарон манфӣ, бо ҳайрат ва ҳатто бо даҳшат истиқбол кардаанд. бештари шаҳрнависҳо тасмими шаҳрдориро маҳкум карда, онро ҷашн ҳангоми вабо номиданд. гурӯҳе ошкоро алайҳи ин тасмим эътироз кардаанд ва гурӯҳе бо танз, корбаре бо номи Фирӯза Акрамова Тирекунигова, ки зоҳиран эҳсос кардааст баҳс доғ хоҳад шуд, гуфтааст: ҳозир он қадар шарҳ шавад, ки Шаҳбоз Абдураззоқов навиштааст: чунин эҳсос мешавад, ки гӯё мо дар кадом кишвари хаёлӣ зиндагӣ мекунем, дур аз ҳама олами мутамаддин, ки ҳама буҳронҳо, пандемияҳо ва вирусҳо аз онҳост ва ба мо дахле надорад. гуруснагӣ, сармо, бемориҳо ҳама дар он ҷойҳост, на дар мо. корбаре бо номи Неля Руслановна навиштааст: ин қадар пул ба Тоҷикистон барои мубориза бо вируси корона ҷудо карданд, мешавад хурсандӣ кард. Нигор Ахмедова ҷашнороӣ дар замони мусибати саросариро беҳурматӣ ба кишварҳои дигар унвон кардааст. ҳамаи ҷаҳон бо ин вируси таҳшатнок мубориза мебаранд. дар хонаашон ҳабс шудаанд, ҷойи корашонро аз даст додаанд. аз ин ки намедонанд минбаъд чӣ гуна хонаводаашонро таъмин хоҳанд кард, ғамгинанд, вале давлатҳои мо ҳеҷ эҳтироме ба онҳо накардааст. ақаллан ба хотири эҳтиром ба онҳо ин ҷашнро бояд лағв мекарданд. корбари дигар Амирҷон Амирҷонӣ менависад: давлатҳо, бонку созмонҳое ки ба мо кӯмак карданд, идқайд кардани моро дида чӣ гӯянд? корбари фейсбук Маъруф Пулотов менависад: ноҳияи Ҷаббор Расулов ба ҳама салом мерасонад ва орзуи фаъолона гузаронидани рӯзи шаҳрро дорад. зоҳиран ишораи ӯ ба карантин шудани 400 нафар дар ин ноҳия аст. Суҳроб Сайфиддинов хитоб мекунад: магар шумо девона шудаед? мисле ки барқ аст ин корҳоро ташкил карда истода бошед. оё ақли солим намондааст дар Тоҷикистон? тоҷикони бечорае ки то имрӯз буҷаи Тоҷикистонро пур мекарданд, ҳоло бошад дар Русия аз гуруснагӣ мемиранд, аммо онҳо бошад бо пули ҳамин бечорагон дар он ҷо рақсу бозиву консерту раҳпаймоии идона ташкил кардаанд. корбаре бо номи Ҳанифа Содиқова навиштааст: ба ин ҷашн онҳое хоҳанд рафт, ки шарму виҷдон надоранд. ҳамаи сайёра мурда истодааст. мо бошад ид мекунем, кӯмаки башардӯстона гирифтем. акнун идамонро ба ҷаҳониён намоиш медиҳед. чӣ қадар мо хираву бевиҷдон ҳастем. ягона нафаре ки байни қариб 500 шаҳрнавис аз иқдоми шаҳрдорӣ ҷонибдорӣ кардааст, корбаре бо номи Неъмат Камолов аст. ӯ гуфтааст: бештари онҳое ки инҷо шарҳ менависанд, берун аз кишвар қарор доранд ва онҳо аз ин ки дар Тоҷикистон вирус нест хавотиранд. то вақте ки карантин нест, бояд ҳар рӯз ҷашн ташкил кард, то замоне ки имкон дорад. ин буд гузориш аз як баҳси доғи фейсбук. мо ҳафтаи 2 маротиба баҳсҳои гарми шабакаҳои иҷтимоиро дунбол карда ба шумо бинандагони азиз дар миён хоҳем гузошт. лутфан назарҳоятонро дар зери ин навор нависед ва дар баҳсҳову машваратҳои шабакаҳои иҷтимоӣ фаъолона ширкат кунед, зеро ҳақиқат аз баҳс мехезад ва ба гуфтаи Мавлоно: ақлҳоро ақлҳо ёрӣ диҳад, машварат идроку ҳушёрӣ диҳад. то барномаҳои оянда, худо ёру мададгоратон. در فضای سیاست صدای جدید
رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام نقطه نت.